ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯза навора дӯстон фақат яъне ки опелҳо шидагаед 10 то опел. хоб нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ умуман чӣ моду маҳсуле ки барои реклама кардан, барои фурӯхтан дӯстони азиз дошта бошед, дар рақамҳои 911 32 43 44 дар ҳамаи WhatsApp дӯстони азиз сураташа қатъи маълумотош ёки видеош кадароӣ кунед, реклама карда мошинҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Зиёда аз 10 та мошин дӯстон, яъне ки 10 та мошин фақат опелҳо Astra G Caravan, Astra G Hatchback, Opel Astra F, яъне ки каравани простой. Хулос навора бо диққат то охир тамошо кунед, беҳтарин намошига ба ҳаматон тамошобиҳо фароғатро хоҳон ҳастем. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим TJ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, инак мо мегузарем ба аввалин мошини имрӯзаамон Opel Astra H дар кузуфи универсал мебошад, ки соли баромади 2006 сол аст. мотор объёми 1.6, коробкаш механикаи сӯзишвориаш танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад, номерош транзит, кузуфуш тоза, мотор, коробка ходовой 100%. мошин дӯстон айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархи мошин бошад 64 000 сомонаш мегаҳад. нафароне ки Astra H бошад бо нархи дастрас дар рақамҳои 901 04 01 17 қади муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дуюмин эъдони мо Opel Astra F фасай дар кузуфи хатчбек, солаш 1996, мотор объём 1.8 литр мебошад. коробкаш механикаи танҳо бензини ходи ҳаракат мекунад. рақамҳои 41 гуфтагии падарка, мотори гашт, яксола пурра ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр, мошин бе ягон камбудӣ. хоб дискҳоша нав часпондагӣ, мотори коробка ходовой соз, краскаш нав кардагӣ ва дар душанбе қарор дорад. нархша 48 500 сомонаш мегаҳад. нафароне ки баллетчики хатчбек бошед, дӯстони азиз, танировкаон дошта будааст, дар рақамҳои 45 85 630 қади ҳатман муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо Арзон TJ салом расонед. дӯстони азиз, инак севумин эъдоди мо Opel Astra J ҳастай дар кузуфи хатчбек, солаш 1999 сол. мотор объёми 1.6, коробкаш механикаи сӯзишвориаш газу бензин кор мекунад. мошин яксола пурра ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр, бе ягон камбудӣ. 4 та баллони пачка ам дошта будааст, номерош транзит, краскаш соз аст. нафароне ки Astra J тоза гуфтагӣ дӯстони азиз бо нархи дастрас қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи Astra J бошад 48 000 сомониш мегаҳад. дар рақамҳои 981 01 02 39 қади муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари Astra J-ро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстон, инак мегузарем ба чорумин эълони имрӯза Opel Astra F, яъне ки хатчбек ҳастай, солаш 1997 сол. мотор объёми 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин находвай, фақат краска талаб будааст, документиҳо соломаш бучидагианд, утилизатсия надорад, балнош састениш 60-70% ҳастанд, дискҳои простой, қарор дорад дар Душанбе, нархша 18 000 сомониш мегаҳад. муомилаи хуб мешавад гуфтагии мошин, дӯстони азиз, мақсад ки дар назди мошин. дар рақамҳои 978 78 08 80 қади рақамҳои WhatsApp-и соҳиби мошина метавонед дар тамос бароед.
дӯстони азиз, нафароне ки дар комментария каравани парастои 97 сол бо нархи дастрас гуфтагӯи Марамат Ширинаш аз тарафи парастои соли 1997 универсал сӯзишвориш бензин пирӯзгаз ҳардуш кор мекунад. Дисткои парастои 14 баллони пачка часпондагӣ ва қарордод айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Мошини гуфтагӣ бе ягон камбуди мотори коробкаи ходовои 100%, документош 100%, қоидаҳои утилизатсия кардаги тайёр 1 сола пра ҳуҷҷат дошта будааст. Нархи мошина 24 000 сом мониш мегӯяд. Дӯстони азиз, боз камтарак саводо мешуд, маромат сӯрохшина усбе кунед. дар рақами 002 33 85 16 ҳатман дар тамос боред ва аз номи ютуби мо арзон теҷа метавонед салом расонед. дӯстони азиз, инак шашумин июли мо марҳамат боз як тӯдия каравани парастой ёфтем бо нархи дастрас састани бениҳоят тоза 1997 сол мебошад. мотор объём 1.6, коробкаш механикаи танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошина гуфтагӣ краскаш навкадагӣ 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагии тайёр ва 4 баллони пачкан часпондагӣ. мотор коробка ходовои 100%. мошин бе ягон расход, чашкиёш варид надошта будааст ва дар Душанбе қарор дорад. нарша 37 000 сом мониш мегӯяд. дар рақамо 93 177 21 29 муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари караванро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба 7 июли имрӯза. Opel Astra F седан астаи соли 1996 сол мебошад. мотор объём 1.6, коробкаш механикаи сӯзишвориаш бензин плюс газ кор мекунад. мошини гуфтагӣ дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, ки қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Боғтар, пешина Қурғонтепа. 4 баллони пачка часпондагӣ, краскашам тоза ҳастад. утилизатсия кардагии тайёр, документои солонаш бошидагиан фули документои гуфтагӣ мегӯяд. илтимос беҳуда занг назанед. мошини лук ҳам дорад. дар рақами 907 77 78 08 қади ҳатман ба ҳамин рақамо муроҷиат намоед. дӯстони азиз, инак дигари июли моҳ марҳамат Opel Astra H кузови универсал 2007 сол мебошад. сӯзишвориш дизел, мотор объём 1.9, коробка механикаи мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 58 500 сом мониш мегӯяд. нафароне ки Astra H универсал гуфтагӣ бо нархи дастрас мебошад 80 34 ҳатман дар тамос боред. ва дӯстони азиз, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ барои реклама кардан чизеги дошта бошед, дар ватсап маро кунед. реклама кардан мошинҳои шуморо ва хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. лайк подписаться ки дар канали арзон теҷа подписаться кунед, чунки ҳамарӯза аз нархи навои мошино ва хонаҳои фурӯшӣ иншоалло ки бохабар мешавед. инак дӯстони 8 июли мо Astra G астаи кузови универсал, соли баромади 2000 сол, мотор объём 1.6, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад, краскаш сабсафед, 4 баллони 90% дорад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. 4 баллони пачка дорад дӯстон. хоб краскаш сабсафед, мотор коробкаи ходовои 100%, кузови универсал, 55 000 сом нархи мошина мегӯяд. утилизатсия кардагии тайёр, документои солонаш бошидагии мошина. дар рақами 989 19 20 39 қади муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Astra G-ро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастад дар навори имрӯза. Opel Astra G кузови хачбек, солаш 1999 сол мебошад. мотор объём 1.6, коробкаш механикаи сӯзишвориаш газу бензин кор мекунад. мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 42 500 сом мониш мегӯяд. нафароне ки Astra G хар бошед, дӯстони азиз, бо нархи дастрас 42 500 дар рақами 112 00 08 37 қади ҳатман дар тамос боред
ва аз номи ютуби мо арзон тиҷа салом расонед. дӯстони азиз, навори мо ба анҷом расид. боқӣ сарбаланду хонобо бошед. дастгири шумо пешрави мост. худованд нигаҳбон бошад. хайр дӯстон.